Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Умедвор ҳастам бародаро ки ҳама каса соз ҳастен, хуб ҳастен ва айни ҳол дар мошинбозор қарор дорем. рӯзи шанбеай ва бинем ки аввам боронай ва ба қадри имкон мошинои гуфтагитона ба навор мегирем. Дастгирра фаромӯш намекунем ва ба шумо тамошои хуб. ва якчанд рӯз мо бародаро ки видео партофта натонистем аз сабаби хай ба наврӯзиҳо рафтагӣ будем якчанд ҷо. хулоса ҳама рӯза наворҳои нав барои шумо пешкаш мегардонем ва аз Япония ҳам видео насиб кардагӣ омода мешавад ва мо барои шумо пешкаш мегардонем. ва шумо тамошои хуб хонун ҳастем. саломат бошем бародаро. До 2012 сол Corolla C Америка эска аноҷа ҳама ҷо шахшу манавор мегирем, тамошо мекунем. хоб мошин як даста, як гаштай ана як гашти дуал газа бензина, якам мега ки намедонам газаш кор мекана намекана, ман ба бензин гаштагиам. мошин хулоса ба бензин гаштагӣ, як даст як одам кор мерава меояд хона. тамошо мекунем, маъқултон шавад, номеро ка мемонем, занг мезанем, хар барои шумо раво бештар маълумот мета. салонш айна як бинем, барош электро мултирул автоматай монитор кондитсионер кор мекуна, салон сиёҳ. камера кафо ҳаст, кор мекуна. ҳуҷҷат дорад ки ягон паҳн дина ҳуҷҷатҳо шакарга як сол пирра ҳуҷҷат дорад. хулоса хайдори аниқ бошӣ, занг мезанӣ, барои шуморо хай бо бештар маълумот мета. ин чанд сум яка бар нархаш? масъала яъни хадабои ҳамаш сад фоиза. аммо Америкада задагӣ ай пушти подфарникай бо винкодаш ҳаста мезани мебурад. ай пушта ё? ай пушта фақат ба зарар нест, ҳисоби бампер дадагӣ. ана чанд сум ака нархаш? 110 та ҳамон вавило намонем. тобне 187 25 25 76. хоб занг мезанем, хай бо арзонанӣ мешавад. 2013 сол Kia K5 ана гибрид экономичный 6 литр расход дорад, объем D. танировка кардагӣ ҷа танировка ва як соат. салон сиёҳ, дарои электро, обогрев, лифт, мултирул, обогрев рул, старт стоп, автомат D+, кондитсионер, хоб монитор, потолок панорама ҳай. чанд сум гуфти якайра? 100 та. номеро телефона мебимонем? 907 39 43 44. زنگ میزنین یکا برای شما رو بیشتر معلومات میده. یا واگن کردی اوکی
و یک دست گشت як дискаштага کلی پول هستیدین یا گرم خنق تنگشنید هنرم ایتو ҳама наврӯд кор мекунад хане او چیدین یا گفش خفا هم هست که دیگه ایده پول نمیشن пули фудуш ҳамеяне бисёри бародару каролои версо рапсидагӣ буданд имрӯз ина марамат мошинои ҳай навес вагонира барои шуморо пешкаш мегардонем якчанд тойота версо ҳастай ана 2007 сол авиём як гашт европа бензини холияй мошин аз тамошка шидагӣ ана уҷатҳо солона фақат мегирӣ даном мекунӣ як номери дига мегирӣ ҳай мекунӣ ва фирҳои камтар салон торик най сабабе ки бародару дар берун боронай хай тамошо мекунем механикаи монитор кондисионер қоидаи кор мекунад 7 ҷои нишаст салон сияй ва филм ториктар меояд камераи хафоф ҳаст кор мекунад ана ира чанд сум муфтият кард 95000 ана савдо мешаванд нонро пеш ҳамоно мешаванд 937 11 01 70 хоб ин як каролай дига Toyota версияи дига 2007 ам объём 1.8 бензини холӣ بیش محکمه یا دارد؟ نه خوبیش هم 2007 سویت همون خیلی بیش از چند سمه گرد کن؟ بیش از 95,000 خوبی نه بیستو سویت فرق میکنه ایو 2008 تایی بود 2008 خانه 2008 барои электро мултирул бо механика коробкаш старт-стоп салон сияҳ тайгаи ҷабхафура ҷо дора ҳамин нисбат ба зефира хай бо Toyota бахватар охир ва ҳам хотир бисёри мардум талабот ба ҳамиёз бисёр шидаге барои такси гаштанам созад хоб ози марамат ина характеристикаи мошина ина мехонем мошин вагони 2008 механикай объём 1.8 бензин элегант 4 дар электропакет табаковой кондиционер мултирул ру лифт хоб CD, автопилот, борт компютер, климат контрол, патрони хафо, навигатор, плюса манаворот ҳаст кор мекуна, бензин 1.8. Растамошка шидагӣ ҳуҷҷатҳо солона фақат мехарем даномтон мекунем, метавонем ки такси бизанем. Номерои иша баробаро 100,000 мега, ана ина якта дета сета хобина ҷавод каролаи сияи дига ҳам аста ӯзишам ба навор мегирам кадомиш маҳсултон меша номеро якта дам мемонам занг занен айноми канали автолайф бародаро гап занен албатта ки бо барои шуморо арзон мекуна ана номеро 929 77 723 46 918 28 71 12 хоб як версияи дига ҳами яктай ишсрет сия
полош 2008 ду дароиш махкамдай ва як гашт абнём Tez abnum jak gaz benzin elegant de elektra de tabakavi konditsioner multirool rolik CD автопилот бо компютер климат контрол хоб датчик дожди датчик дальних фар Лоса бародарон свети ки дидем на кафлогиш сия адаш толошон 2008 нархои 100,000 2008 950,000 бо арзонан мешавад 100,000 бо арзонан мешавад номерон 118 28 71 12 айё шакликоша наёварда дарош маҳкам ана кадомиш мақбул мешавад бародаро занг мезанем барои шумо бештар маълумот мешавад